қабил оҳангҳои форам, иҷро таронаҳои тараннумгари Меҳру Садоқат ба ватан суруда шуду 67 довталаби даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман яке пайи дигаре рӯи саҳна баромада барои мағлуб кардани рақибону пирӯз гаштани худ ҳунару маҳорати овозхонӣ, навозандагию оҳангсозӣ ва рассомию тароҳии хешро манзури азои ҳакамон гардониданд. ба ман устодам пешниҳод намуданд ки дар ин озмун иштирок варзам, чуноне ки ба ман устодам гуфта буд, дар озмуни Тоҷикистон ватани азизи ман дар он санъати тасвирӣ ва дизайнерӣ буд ки ман мехостам бисёртар ба кӯзаворӣ машғул шавам, ки ин гуна кӯзаҳо дар замонҳои қадим хеле машҳур буданд ва ман дар он бо рангҳои хеле гуногуне истифода бурдам ки ҷилотар ва рӯшантар диҳанд. ман дар ин озмун бори аввал аст ки иштирок мекунам, зеро дар ин озмун аввалин сол аст ки номинатсияи санъати тасвириро дохил карданд ва барои ин ман хостам ки ҳунару маҳорати худро нишон диҳам ва умедвор ҳастам ки ба даври дигар рохат меёбам. ҳарчанд чеҳраҳои ошно барои аъзои доварон дар озмуни имрӯза зиёд буд, аммо ҳамаи онҳо бо ислоҳи камбудиҳое ки дар соли қаблӣ шунида буданд, барои дубора муваффақ гаштани худ такроран имсол довталаб шудаю инҷо ҳозир гаштанд. дақиқан озмуни имрӯза дубора минбаре шуд барои муаррифии ҳунару истеъдоди эшон. امروز در آزمون جمهوریوی نوازندگان، پروندگان، اجرا کنندگان و رسامان و دیزاینران اشتراک دارند و با یک ذوق بلند می‌خواهند که به سطح جمهوریوی راه یافته سزاوار مکافات‌های بلند گردند و از طرف مقامات اجرای محلی حاکمیت دولتی شهر باختر به غالبان آزمون مکافات‌های پولی پیشنهاد کرده شده است و باوری کامل دارم که داوطلبان ما در سطح جمهوری جایهای نمایان را اشغال می‌نمایند. ҳамин тариқ пас аз пешниҳоди таронаҳои дилнишин, оҳангу мусиқии дилчаспу форами довталабон, даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар Бохтар ҷамъбаст гардид. дар натиҷа аз 67 иштирокчии озмун 63 нафар ғолиб дониста шуда ба даври дигар яъне вилоятӣ рохат гирифтанд.